بزا همه دنیا بدونه از تو فقط هست یه دونه مثل تو نیست هرچی بگردم. салом дӯстони хуби ма, ҳамаатон созен хубен, ҳама каса хуш омадем ба канали мо. видеои имрӯзара тамошо кунен, мумкин дар шумо маъқул мешавад. агар маъқул шид дар канали Мадина Таҷичка подписатсия кунен. ин мардаки ма чӣ овардай? раҳмат мардакҷон, қадар хушрӯба. духтарои хушрӯи ман, ира бинен язнатон чӣ хел гули хушрӯ харидай ба мара. раҳмати калон мардакҷон, ҳазор раҳмат. занҳои зебои ма, ман имрӯз мехоҳам ки дар шумо ширкати туркии эрсага дар бораш камтарак маълумот битам ва шумо дар пай Фарзонаҷон аки дӯсти беҳтарини май тавсиятон метиҳам. агар дар ёдтон боша ӯ рӯз интернет магазинша мондум, бизнеси худша дора, кору бориш ба худша, ине ки бо дар ширкати эрсак кор мекуна, ойлик мегира, мега дар 2 моҳ ма ойликгирӣ дар бромадагим ойлики хушрӯ мегирам. мақсад ки кори осонай, беҳтаринай. ширкати эрсак, ширкати туркияи духтаро, ҳамаи молу маҳсулоташ качественияй, ягон химикат, ягон чизи ҳаром надорад. духтаракои хушрӯи ма барои харобшавӣ, барои фарбешавӣ, барои сафед кардани пӯст, барои доғи рӯ, барои рехтани мӯи сар, барои ҳамаи чира доруву коктейлҳо дорад. духтарако, марҳамат кунен, кор кунен, кори беҳтаринай. хубиш дар чие ки шумо бисёр одам намековен, як бор харид мекунен, 2 та одам дар тактон регистратсия мекунен, тамом. духтаракои хушрӯи ма, пас фурсата аз даст натен, бидроен қатъи апай Фарзонаҷон кор кунен. духиву косметикӣ тамоми чиза дорад. духиёш ҳамаш оригинали стойкиян. касе ки кор карданам нахоҳад, агар ягон чиза касб карданӣ бошен, рақамои болои экран бинависонед, шумо дароӣ мекунанд. не ки ма боварӣ дорам ки кор беҳтаринай, расходи зиёдӣ надорад, одами бисёр намековӣ, 2 та одам дар тагт регистратсия мекунӣ, 2 та одами то 2 одамӣ биёран. агар мақсад ойлики 70 ҳазорадам мебироен шумо. барои ҳам қадар бидроен, кор кунен, пушаймон намешин. айноми канали ма салом расонед, шумо дар беҳтари хушрӯтар кора мефаҳмам. дӯстони азизи ма, иҷада ма дина бегаида питса када будам, бо шумо дар камтарак видео кадам. хамири питса оби ширгармак дора, кефир дора, намак дора, дрож дора, ор дорад. духтаро, ҳамеша сус так мехелем. баъзеҳо мегӯянд ки хамири мо сахт меояд, питсамон қоқ меояд. ҳамеша сусти кову как бихелен, руғанаш надозен. ман руған намедозам, тамошобинон. мулоимаки хушрӯ меояд. хай ми як чиза натони, агар чанд бор бикунӣ ёд мегирӣ. барои он қадар чанд бор пробовать кунен, иншоалло ки питсотон хушрӯ меояд. духтарои хушрӯи ма, иҷада ман ба Ёсаминҷона рогалик тайёр кардастам. чӣ хеле ки медонед, Ёсамин гриппай. яке гуфт ки мара рогалик форидастай, мамаҷон тайёр намекунӣ? гуфтам тайёр мекунам. хурсанд шудам ки духтари марам ягон чӣ мефоридай. Asam xolajonoy ma rahmat ki guftan ki Yosamin soz saba namay kayka duruma khudestam soz shidestam ije mamam taya kosa or smetana tuxum واشنولا ayodum magrumalum маскар, ванилин, разрехитель, шакар. духтаро мо дар ордар кора сметана, бидуна тухм, маргарин, ванилин, разрехитель, камакак шакар. ҳозир як ҷоя тайёр мекунем. маскара маргарина қатъи орд як ҷоя мекунем. духтарако, دخترکای سویدم مامام آکوتا تامسامک نه هو که نه خودم اینا اونجای که خودستم میگه اول نمیخوردم وزی خوردستم قیقا. ما یاسمین گفتیم که اگر اوقات نخورم ما دیگه تلفنش نمیتیم، تلویزیون تماشا نمیکنه، ایگروشکاش نمیخریم دیگه. برای همین یاسمین
Кам-кам хӯрданак шуда. Айди нахшро хӯрдестани ёса? Бо ёса гуфтуму? Бо ёса гуфтуму? Подписчикам мегӯянд ки ёсаш нагӯ. Химам намефора ёса гуфтан. Ёсамин мегем. Дига ёсамин мегем. Бахшиш подписчико. Камтарак шакараш медозем. Каймакак. Барои ки бо сахарни пудраш мекунем ку. Камакак бисёр вақт остем икайка. Не, бисёр нестай бачам. Хайнам хали тайёр мекунем. Хайр агалика ҳама тайёр карда метавонам. Ман имрӯз дар хона будам. Хати ёсамин. Бои гуфт ки рагалик намекунен. Олак намехӯрам. Ман бовар надорам ки бихӯрав. Хай. Акфори даиш гуфтам бихезам дар алда тайёрш кунам. Инам хали духтаро. Ҳамаша якҷоя мекунем. ҳамаи чизоша инам хали якҷоя мекунем. Хамирша на сахт на суст мехелем. Орд камӣ кард бо ордиш медозем духтаро. ҳамаи чира дӯстони азиз, ҳамаи одам ба ҳар тарз тайёр мекунад. баъзеҳо дар рагалик руған медозанд. Рости гап мада маъқул нестай руған қатъи. Ман барои қа бе руған тайёр мекунам, яъне ки ба анами тарз тайёр мекунам. Шумо дам ки таби дилтон чӣ хеле боша, анам хе тайёр кунен дӯстони азизи ман. Ҷада ман хамиракша мулоимаки хушрӯ хелдим. На сахт на суст. Ҷада аллакай тинук кадестам. шумо чӣ ҳол дорен дӯстони азиз? Дар чӣ кор борен? Ҳама акдсозен, хубен? ҳазор раҳмат барои дастгириҳотон. Раҳмат ки барои ёсаминҷон ай қадар дуои нек мекунен, қагапҳои хуб менависонен. ай ҳаматон миннатдорум, ҳаматона аз барои Аллоҳ дӯст медорум. шумо дӯстои беҳтарини маен. ҳама вақт видеои маро пайгирӣ мекунен, тамошо мекунен, суханҳои хуб менависонен. бовар кунед беҳад хурсанд мешам ки ҳамахали одамои хуб дар ҳаёт бисёранд. дайҷа боша аллакай ма тинукш кардам, биридимш, печондестамш ба анами тарз. ҳама ҳози ҳамаи чира метонанд, не ки бовар кунен ҳастанд одамое ки наметонанд тухма пухта, видеоро тамошо мекунанд, ёд мегиранд ва баъд мотиватсия мешавад. ина дайҷа рагаликакои ма пухтанд. намехай пакетак да сахарни пудра гирифтум. пакета ки бигирӣ ҳиҷ ҷо ҷазир намешавам. хеле 3-4 медозӣ, аралаш мекунӣ, тамом. надайҷа рагаликои ман тайёр шид. дӯстони азиз, инам хали ма калон калонакшон кардам. шумо метавонед ки майда кунед. лекин ман хеле калон кардам. не 3 дона шад чӣ накардам. сахарни пудра накардам. ёсамин гуфт ки накунем ба мара. чӣ накардам, гуфтам мехӯра намехӯра. ам хеле духтаро. ина дар комментария бинависен ки шумо да маъқул шид рагаликои ман ё ки не. фикрохтан дар комментария бинависонен. беҳад хушрӯак омад. ина ба маззаака шуморам тайёр кунед, ҳамроҳи фарзандотон нӯши ҷон кунед. иҷа навора ба охир мерасонам. худованд ҳама ҳақта нигаҳбон бошад. дар ки ҷое бошен, сиҳат саломат бошен, ҳама ҳақт соҳиби фарзанд шавен. худо нигаҳбон то видеоҳои оянда. дӯстони беҳтарини ман. Первый, какой первый? Вот это, да. Молодец. Буква К. Вот это. Последний. Да. Молодец. Ура! Я, буква Я какое? Слон. Ле. Да. Слон, ты молодец. К, буква К. Да. К. Последний. Последний анаму. Еще раз. Шарик. Супер. Кролик. К. Смотри, хорошенько. К. Да. Кролик. Великолепно.